салому дуруди бепоён ба он нафароне ки моро ҳамроҳӣ мекунанд. дар ин навор мехоҳам дар бораи номи кайюмарс ё воҷаи кайюмарс барои шумо маълумот диҳам ки пайдоиши он аз куҷост ва чӣ маънӣ дорад. кайюмарс дар фарҳанги зардуштии сосониён агар ҳамчун нахустин ё аввалин инсон аҳамияти бештаре касб карда бошад, дар худойномаҳо, шоҳнома ва дигар матнҳои таърихии замони ислом ҳамчун аввалин подшоҳ табдил ёфтааст. ба ин монанд миф дар мифологияи юнони қадим низ ба мушоҳида мерасад ки кентавр ном дорад. фарқияти кентавр аз кайюмарс дар он аст ки нимаи он одам ва нимаи дигараш бошад асп аст. кадоме аз ин мифология қадимтар пайдо шудааст ё кадоме аз ин мифология аз мифологияи дигар мутаассир гаштааст, дар навори алоҳидае бароятон маълумот хоҳем дод. дар ин навор мо аз таҳқиқотҳо ва ковишҳои адабиётшинос ва профессори илми филология Холиқ Мирзозода истифода хоҳем бурд. воҷаи кайюмарс чӣ маънӣ дорад? воҷаи кайюмарс шакли тағйирёфтаи гайя маритан дар авасто буда дар шакли геюмарс, гаюмарс ва гоумарт ҳам талаффуз шудааст. маълум мешавад ки ин калима ба тағйироти шакли талаффузӣ дучор омадааст. ин ном аз ду ҳисса иборат буда этимологияи он чунин аст. гайя ҷон ва зиндагӣ аст. ги дар таркиби зиндагӣ бо калимаи гай алоқаманд омадааст. зиндагӣ шояд маънои ҷони зиндаро ифода намояд. маънои калимаи маритан мурданӣ ва гузаштанӣ, яъне маҳкум ба мурдан ва аз олам гузаштан аст. ин калима маънои мардум, инсонро ифода кардааст. азбаски охири умри инсон мурдан аст, онро маритан, мурдан, мардум номидаанд. аз ин калима дар авасто воҷаҳои зиёде сохта шудааст. марита ки ба маънои мурданӣ яъне инсон аст, дар забони паҳлавӣ мартум, дар забони форсии нав мардум аст, вале маънои аслиро гум карда инсон, одамро ифода мекардагӣ шудааст. решаи аслии ин калима мар ва ё марта, мурта, марг ва мурдан аст. муқобили он бошад зиндагӣ дар шакли амурта низ ифода ёфтааст. ин ду калима гайя ва марта дар авесто дар шакли алоҳида ҳам омадаанд. калимаи якум номи кайюмарсро, калимаи дуюм бошад маънои инсонро ифода кардааст. аҷаб нест ки калимаи маритан тани мурданиро ифода кунад, ки низ маънояш мардум аст. ҳамин тавр маънои кайюмарс бояд ҷони зинда ва тани мурданиро ифода кунад, ки маънояш одам аст. дар авасто кайюмарс инсони аввалин номида шудааст. дар бораи кайюмарс, гайя маритан ду хел нақли мифологӣ вуҷуд дорад. кайюмарс инсони аввал буда ба гуфтаи аҳурамаздо гӯш кард ва наҷоди эрониён аз ӯст ва дар байни кӯҳҳо зиндагӣ мекард. бинобар ин ӯро гаршоҳ яъне шоҳи кӯҳ ҳам номидаанд. дар китоби бундоҳишни авасто
дар бораи Каю Марс чунин гуфта шудааст: Аҳура Маздо аввалин инсон Каю Марсро офарид. ӯ 30 сол танҳо дар байни кӯҳҳо зиндагӣ кард. дар вақти мурданаш аз аррапушти ӯ нутфае баромад ва бо ёрии шаъшаъаи офтоб соф гардида ба мағзи хок даромад. пас аз 40 сол ҳангоми меҳрмоҳ, яъне ҷашни меҳргон, нутфа аз хок ба шакли гиёҳи душоха ё ки ду соқаи ревоҷи ба ҳам печида баромад. баъд аз он аз шакли наботӣ ба шакли инсонӣ гузашт. шаклашон ба ҳамдигар монанд буд. яке нар бо номи Машия ва дигаре мода бо номи Машиёна. баъд аз 50 сол онҳо бо ҳам издивоҷ карданд. пас аз 9 моҳ аз онҳо як ҷуфти нару мода таваллуд шуд. аз ин як ҷуфт 7 писару духтар таваллуд шуданд ки яке аз он ҷуфтҳо Сиёмак ва зани ӯ Носак аст. аз онҳо як ҷуфти дигар таваллуд шуд ки номи ҷинси мардаш Фаравок ва номи ҷинси занаш Фаравокаин буд. аз онҳо 15 ҷуфт фарзанд ба дунё омад ва ҳамаи авлодони одамони 7 кишвар, яъне 7 кишвари рӯи ҷаҳон аз ҳамин 15 ҷуфтанд. яке аз онҳо Ҳушанг ва зани ӯ Гузак мебошад ки нажоди эронӣ аз онҳост. дар мифи дигаре ки дар бораи Каю Марс нақл шудааст, ӯ говмард, яъне нимгову ниммард маънӣ дод шудааст. тағораи сафолине ки аз қалъаи Талибарзу дар Самарқанд ёфт шудааст, ҳамин маъниро тасдиқ мекунад. дар нақли дигари мифологӣ, Каю Марс аввалин вуҷудест ки гӯё бо хоҳиши Аҳура Маздо аз вуҷуди гов ва мард, яъне одам офарида шудааст ва онҳо бо ҳам бе зиддият ва осоиштагӣ зиндагӣ мекарданд. аз рӯи тасвири қадимӣ, говмардро душмани ашадии инсоният аҳриман куштааст, вале аз нимаи дуюми ҷасади ӯ, яъне гов, 55 хел ғалладонагӣ, 12 намуд сабзавот, говмеш, барзагов ва 272 ҳайвоноти фоиданок ба вуҷуд омадааст ва аз қисми одамияш мард бошад, ҷинси зану мард ва маъдан пайдо шудааст. аз ин тасвир дида мешавад ки говмард асоси инсонҳо, ҳайвонот, наботот ва маъдан, яъне ҳаёти моддӣ тасаввур шудааст. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи маънои воҷаи Каю Марс ва мифологияи ӯ. падруд то наворҳои оянда.